Тамошобина, на торти манҷа омад, я бор нишон те, крышкаша гире, бини, че чӣ нависаге. Торте ки 100-та подписчик ҷамъ карда буд. Ту натонистести гирифта. Тач папа. Барои канали Тач Папа. Ина гап задада. Худоя, гап задада. Во. Худаш нависай. Папа, таҷи чӣ? Мейкап. Таҷ папа, таҷ мейкап. Вот таҷ доктор, таҷ мастер. Таҷмама. Тортхӯрӣ сар шид. Раҳмоналӣ эфир кадеста. Конкуренти ва канали ман. Оли сар сар мешавад. 56 сумак дае вай ман ура. Ёсумам. Даже 1 кило набудай, бугу. 980 грамма, 1 кило нестаи. Манҷа барои мотра ждать накарда тортро мекушем. Бо худиш хӯрданиам 980. Да, иҷа, иҷа мейкап пейкап нависта, ина иҷада ба хӯрданӣ неста. Таҷ мейкап нависта. Обязательно хӯрданиаи. Салом, дӯстони азиз! Влоги имрӯза сар мешавад анами чиқириҳои кӯчаи мо, маҳаллаи Гулбута. Ва чӣ хеле ки шумо медонед, рӯзи якшанбе интихоботай. Ман намедонам, ки дар овозсем, ки ҳамин чиқириҳоро асос куна. Ҳозир дар танаи магазин рӯйхати ҳамун чиё, чӣ мегӯянд, вакило, вакило навиштагия мебинем, ваъдаҳошона, ки намедонам, уже маросими ваъдатишон гузашт. Мебинем, ки баъди интихобот, тақрибан моҳҳои июл, кани ҳами чиқириё, нигоҳ кунем, ҳами чиқириё чӣ мешаванд, маҳкам мешаванд ё не. Барое ки вакилоро барои чӣ мо интихоб мекунем? Барое ки беҳбудӣ шавад айнами районмон. Гуфти чӣ, ҳозир рӯйхати ҳами мардакое, ки ваъдаи метиҳанд, ки мо зиндагии шуморо беҳтар мекунем, моро интихоб кунед, рӯйхати ҳамиёро мебинем. Дар пеши магазин задагӣ буд. Мегзарем аку ба влог. Имрӯз мо қатъи Анушервон рафтесем пули света доданӣ, баъди вай магазин, бозорам, хали чиз, корбор. Фармарз ози орд мехарем, метиҳемша, мегарда, хона мерава. Маша торт пухтания, яду чизи ҳамун торта гирифтанем, ба дасти Фармарз рӯй мекунем. Ин иҷа хонаи устои мо, ҳамҷая Фармарз, хонаи устое, ки мебия, кор мекунад. Шумо устора дидаги нест, ӯ главный уста, инҷа хонаша дидем. Маҳаллаи мо чӣ ном дорад? Дудудум, Гулбута Сити. Тамошобино, мо ҳамихе аёлмон биромад, ки сурати ва депутатҳоро бинем ҳанӯз. Баъд мо омадем магазини сари кӯчамон, орд харидем, хонароӣ кардем. Орд 205 сомон, якум сорт. Омадем салони Манижа, вақти омаданда харидем қати Анушина хеле самокат. Пага подарка мебарем, день рождения. Детский самокат 150 сомонӣ. И расидем салонда. Салом, бо пеши ҳами киртиғо. Тамошобино, мо қарор дорем дар пеши банк, бугум, чӣ бугум, мира чида, чӣ номи? Душанбе Сити Карт, ташкилоти амонатии қарзии хурд. И кӯчаи соҳилӣ 5. Карта инҷа давай кардем. Дудудун. Карта кушодем. Хулоса, чӣ, ай Россиям гуфтум, то накурс хурсанд шудем, гуфтем, ия карта қади уже ай Россия меша. Ва бо рафта ва паспортат чӣ кардан дар кор буда. Иҷа чи, Ануш? Кани Султони Кабир мост ауҷа монду. Вай картара бояд бо мерафта паспорт даниёд. Хай, солонаш 5 сомон буда, спордем, даниёмона додем. Аки қатъи Ануш рафтанӣ будем барои конкурсе, ки якум сар мешава, призоша хариданӣ. Даоҷа мо якум ҷода телевизор мондагем, ҳамун телевизора хариданӣ рафтан будем. Не ки уже мо гузаштем, ай чи ӯ паре раҳ намедем. Баъд ози мо бояд бурем Ашан, харид кунем. Я ду майда чӯйда баъд мебиёем тарафи хона. Беҳад ҳаво хунук, морозильник. Ба бисёриҳо мара шумо дар бораи конкурс ки дар обуна шавем, чӣ кор кунем, дар влоги динангӣ дар эфир нависен, комментариҳо эфирда. Ҳозир ҳамун видео бирай, ман шуморо ҳамаша хуш рӯ мефаҳмонам, саросима нашавен. Видео якуми марта мебиро. Тамошобино, ман Равшанда ай нан харида будам. Намуд нани ду вообще маъқулш нашида, нашид. Нянка гуфт наёр. Вот фикр дорам, Нестаген гирам, ай гирам, Малютка гирам ё Нутрила гирам. Наҷа да Ашан ҳама намудуш ҳаст. Ва мегум, ози инами Малютка гирам. Рафтем, ануш Малюткара бичашаку мефораша, ай 6 моҳа болоа нашава, баъд бо дига чӣ мегирем. Шай памперсо иҷа нархоша бинед. Пройдите в отдел напитки. Инаи намуд памперс гирифтем, ки ҳамқа вазъияти памперс безеб шуда, успеть намекунӣ бихариша. И арзонтар буда, 100 сомон. Рафт, тамошобино, омадем, о қандам хеле чизо гирифтем. Ашандаем, чӣ хеле ки медоне, свет нест, свет мурда Ашан ва инҷо Торикистон. Барои ҳамин шота додему, свет гирон шуд, свет гирон шуд. Ҳозир мо бояд бораем картошка, пиёз харем. Сари орд порда гуфтум, харем картошка, пиёз харем, баъд вай мекунем. Баъди вай тамом, рост хона. Мо як гала пухтупаз дорем, як гала кор дорем. Не қатим анушам ки ба ҳазур рафтесем, кафтамо бекоре, ягон тамошо омадагием. Подписчика торти вашамина чихешерд. Яктон крем духтар. Да бош печенье чиз. Ба курча чим чико кадай махсуша чи кадай да болш духтай тамом. Баъди катастрофа. Телефон баха. Tara da. Скачать не факт. Бемор. Не, мама байдо. Соз безеб. Ма байдо мекана афтерски. Подписчика, уже 3 рӯз қолин шустесте. Мо хоҳем як қолин дорем, ки очам запасҳои қолиноша бироварда бола хона. 10 бора шустест меша. Кури чанг шудам. Подписчика. Очас бе ман аввал гап занам. Короче, ами ҳамаи подписчикои хосият фақат мепурсанд, ки Манижа, ҳами соҳиб дорӣ, отав оча дорӣ? О, одамо, ман оча дорам, ина ҳа. Просто мо руша нишон наметиҳем. Китоби Қуръон дорем, оз ман мековам, меёвам. Як пораш мо дар хонда дорем, пага. Успеть мекунӣ? Ҳоваж як пора 20 минут ҳам мехонем. Охир пораш. Пага мо хатми Қуръон дорем. Нигоҳ кун. Ина китоба бобом ай Афғонистон. Вақте ҳами хосият, медонӣ, чанд сола будӣ, 3 сола будӣ ки 10 сола будӣ, ҳамира оварда буд ай Афғонистон. Ила бо бастиям. Ила бигӣ дилаша. Ба мада доданша на память. Подарка. Не, баста хина шуда. Тарҷумаи Ин чӣ шуда? Тарҷумаи тафсири Ҳусайн, тарҷумаи Табарӣ, тафсира и тафсир Табарӣ. Ҳусайни Фоизи Кошфӣ. Не, кошфи нест. Адабиётай ба траи девна. Не, и бо номои Худованд ҳастай, 99 номи Худованд ҳамаш ҳаст, надидӣ? Аллоҳу азизун. И китоб қариб хай гӯё ки 40-50 сол шуда. Канселяри Қуръони Маҷид, тафсири. Ма медонӣ дар ҷӯш расидагиём? Китоби қимат ҳоз и хеле китоб ку да ягон ҷо неста. Наби бо отам қоғозак мондагӣ. То ҳамҷаш расидайда? Отам мехонами сураи Шуаро шавай кардагиян. Ҳамҷа навистай. Он отам чӣ нависта? Парвардигори ман омӯрзандаи муъминон аст, меҳрубон ва эшон, ки аз болои тӯфон наҷот медиҳад, киштӣ мебуру эшони Дар мавҷҳои азим буданд. Ия акотам перевод када. Иҷа худаш ҳам вайша, тафсирша ба забони форсӣ. Вайш. Ина ман сураи вайда омада будам. Охирон пора худаш Қуръони Карим. Ай сиҳ пораи бола тайку. Сиҳон пораш ай. Абаса нест. Амма. Оча кунча. Во. Биё. Нонои мо омадан. Ина нонои мара пухта овардан. Раҳмат, раҳмат барои хизматҳо. Диде мара мега ки чихе мекунӣ? Ма иҷа ҳазор одам дорум ки минут да мекунам метиҳам, ма фаҳмиде? Теоне? Биё давом де. Ҳамин як пораи охиронаш монда, тез хонум тамомш кунам. Баъд хатмаш мебахшед. Аузу биллаҳи минаш шайтони Хай ту бихон, мо коромона мекунем. Тамошобино, Манижа ирӯз духтари хона шуд. Чӣ хеле ки мо хоҳиш кардем, номол бастак ва дар меҳмонии мо ирӯз Мадинаем. Тигарани ба мазаи ай клипи барон дугонаи чараф. Дар дастархон мо ҳеҷ чи нест, барое ки маъракамон пага ирӯз просто чӣ мегармша? Просто ҷамъ шавед. Ҳо, премьераш. Премьер. Привет, добро пожаловать на канал Таджмаму. Вот, я хочу вам сказать. Вот этот человек, подождите, это тот самый герой этого канала. Я как гость, Чериш вам говорю. Это самый лучший канал, который я видела, самый жизненный. Таджмама. Спасибо. Умеет все, готовить, гулять, рассказывать, абсолютно все. У них прекрасные дети, которые полностью развиты во всех сферах. Так что подписывайтесь, ставьте лайки. Спасибо. Лично от меня. Добро пожаловать, каде номол бастак ва дар меҳмонии мо ирӯз Мадинаем. Тигарани ба мазаи ай клипи барон дугонаи чараф. Дар дастархон мо ҳеҷ чи нест, барое ки маъракамон пага ирӯз просто чӣ мегармша? Просто ҷамъ шавед. Ҳо, премьераш. Премьер. Привет, добро пожаловать на канал Таджмаму. Вот, я хочу вам сказать. Вот этот человек, подождите, это тот самый Тот самый герой этого канала. Я как гость, челлендж вам говорю. Это самый лучший канал, который я видела, самый жизненный. Знаешь, мама, Спасибо. Уметь все, готовить, гулять, рассказывать, абсолютно все. У них прекрасные дети, которые полностью развиты во всех сферах. Так что подписывайтесь, ставьте лайки. Спасибо. Лично от меня. Добро пожаловать. Подписчико говораи моро ними ми чӣ мегӯянд, анҷомош нестай. Мо ха адёл мондагием, гудака бастем дар и хона, қатӣ Анушу инҷа шиштем. Анушервон мега: «Амата алла гуфтагӣ ягон бор?» Ма гуфтам: «Хе, аллаи именной гуфтагӣ нестам, масалан, чи хе аллае ки мехонам ку барои писарошон, масалан, хеле аллагӯям, писарам калон шав, хеле аллао гуфтам, гуфтагӣ нестам. Хане хеле аллое ки саросима хош мекунӣ, алла алла ход баратезе, алла алла, хеле гуфтам, хеле аллао гуфтагиам». Анушервон мега: «Биби ман нағз алла мегуфтай, значит, ягон кас дига беғарз ай бид нафаҳмида ки бо алла гуфта боша». Бо ки гуфтагӣ? Не, умуман ягон алла мегуфтагӣ нафаҳмид. Ман дами видео дидам ака. А майдаки хута. Ина ман Равшана хоб дорам, дастша мебандам, боиси дастша ҳуй мекунам. Мо дар иҷа қатъи Анушервон ҳам хушрӯ шиштагим, кай парво дорем, ки ними меҳмонот дар сари дегаҳанд, як қисмаш дар хонаанд, як қисмаш уже аллакай успеть кардан хони ҳамсоядан, ки мо баъзу кабта ҳеҷ ко надорем. Ануш бозӣ кардеста, ма шиштам, говара ҷимонда марша ҳами тарафтай ки нест, дига намеёвишад. Ага ҷоя говарамон грех рафт. Усу хора хай. О, якҷо хо мерава Януш. Ба ору бурорем шаями говара. Як чиз нагирифтам. Чӣ? Ҷимондарак. Не, ҷимондарак ами манишка буд, нушина буд. Да ми хони тан худм ҷоно мегирам, манишка як ҷо. Ой, раҳ намегарда, бардор мега.